Салом. Барномаи Чахча Гапуча бо Мадина пурраш аз сабабҳои техникии YouTube ограничение додестай 18+ задестай барое ки сахти бад слишком бад навор жесткий ай ҳамин хотир ма ва Мадина ба як қарор омадем ки дар Telegram канали закрити навора мефрен ва коме Telegram дора метонен ссилка кати бизгарен подписка кунен ва коме Telegram надора лутфан регистрация кунен дроин подписка кунен ва якум шида навора тамошо кунен. Як бор дига хотиррасон мекунем ки Telegram канал закритий ва дар уҷа админ шиштаги ҳар яктатуна якта ва якта проверка када қабул мекунад. подписчикои ҷун, агар видеоро то ахир мехоҳен тамошо кунен, аз аввал то ахир пура видеоро мехоҳен тамошо кунен, ҳамун саволое ки доимо метена ҷавоб надоштем, имрӯз дар ҳамин видео саволотона ҷавоб додум. Телеграми Рустамда медроен, инам силкаша боло экранда мемонам, медроен, подписатсияро фаромӯш накунед. Подписатсия мекунед ва видеоро в общем тамошо мекунед.